дуруд ба ҳамаи шумоён. Ин наворо мебахшем ба қисмати мусбӣ ва манфии Аврупо. бисёриҳо орзу, ҳавас ва саю талоши омадан ба Аврупоро мекунанд. ин иқдоми беҳтарин аст аз оне ки Россия меравед ё дигар давлатҳо. инҷо беҳтар аст. хоб асосан мардуми мо ба инҷо ҳамчун ронандаи нақлиёти калонҳаҷми боркаш меоянд. ягон қисматҳои хубиашро мегӯям. мардум ҳеҷ вақт ба ягон ширкат, ба ягон одам пули зиёдатӣ натиҳед, хароҷоти зиёдатӣ накунед. ҳамин ширкатҳое ки логистикӣ ҳастанд бениҳоят бисёр ҳастанд. дар ҳамон интернет нависед логистическая компания в Литве ё ин ки Венгрия ё Латвия, Чехия, Болгария кадомиш ки набошад, агар ронанда омадани бошед. баъд ширкат сомона дорад, сомонаш медорад, контакти аз онҷо рақамоша мегиред, менависед масъалаи кор, онҳо пурспос мекунанд худашон ва ҳамин хел ҳуҷҷатҳои туғрӣ мекунед, даводаи ВНЖ мешавед ва ғайра. қисса кӯтоҳ. бидуни омодагӣ, бетайёрӣ вақте ки ба ин ҷо меояд, шумо гӯё вабанк меравед. Вабанк маънояш ин аст ки ҳамон хароҷоте ки дар Тоҷикистон шояд $100 шавад, дар ин ҷо 8 баробари вай мекунед. роҳкиро мекунед, барои зист пардохт мекунед, барои таҳсил ҳостелҳо дар ин ҷо аз 7-8 ками кам €10 шурӯъ мешавад як шабона рӯзаш. вақте ки меоед тест-драйв оспода наметавонед, ба мактаби ронандагӣ равонатон мекунанд ки дар он ҷо ками кам $600 аст. инам пули калон аст. яъне тасаввур кунед, дар як ҳафта ё 2 ҳафтаи таҳсил дар автошколаи дигар шумо $1000 ба камиаш хароҷот мекунед. бар замин ҳама шумо €200 барои гирифтани ВНЖ хароҷот кардаед ё $300-400 барои роҳкиро пардохт карда хароҷот кардаед. ин ҳама пул аст. инро ба инобат гиред. вақте ки омадед боварӣ кати ронда тавонистед, бисёр ширкатҳо тест-драйв баъд стажировка мегӯянд, коромӯзӣ равон мекунанд. баъзан ширкатҳо 2 ҳафта, баъзеҳош то 2 моҳ тӯл мекашад. ин вобаста аз маҳорату тавоноии забондонии шумо аст. дар бораи забондонӣ, аслан ҳуҷҷатгузории муошират бо менеҷер мекунед. шумо ҳадяқал бояд забони русиро донед. забони русӣ дар сатҳи муошират ин чизи муҳим аст, фаромӯш накунед. вақте ки дигар давлатҳо меравед барои боро фуровардан ё боро гирифтан, ин шарт муҳим нест ва ин метавонед таваҷҷӯҳ накунед. қисмати дигараш, дар мадди аввал мушкил мешавад барои шумо. дурӣ аз ватан, аз хона, оила, зану фарзанд ва ғайра. лекин сабр кунед, мевааш бениҳоят ширин аст. ҳар он хароҷоте ки шумо дар тӯли як ҳафта, 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ ки дар Тоҷикистон мекунед, иншоалло дар 1 моҳ мебароред. вақте ки кор омадед, сару хам мекунед, ба саросимагӣ роҳ наметиҳед. ман ҳамчун банда аз таҷрибаи шахсии худ мегӯям, ҳеҷ кас бидуни хатову камбудӣ нест. ҳар як мо қодир ба хатогӣ кардан ҳастем. ман умуман аз дигар соҳа омадам дар ин ҷо ҳамчун ронанда кор кардастам. хоҳиш бошад, таваккал ва такя ба Парвардигор мекарда, ҳамаш мешавад. иншоалло ҳамаш мешавад. хоб, масъалаи нарху наво, он маоше ки мегиред вобаста аз худи шумо аст. агар сигареткаши, носкаши майзада бошед, шояд хароҷоти шумо якмоҳаш аз €400-500 зиёд шавад. агар ки муъмин бошед, муъмин мусалмон дар роҳи рост бошед, хароҷотон беҳад кам мешавад, €200-300 максимум. боқимонда мемонад.
ва вақте ки омадед дар ин ҷо бисёр ширкатҳо радтон карданд, пешакӣ шумо пеш аз омадан вариантҳои алтернативиро дида бароед. Вариантҳои алтернативӣ масалан бисёриҳо меоянд таксикор мекунанд, вақти забони англисия донед, дар хиди Вилнюс ё Каунас, ё ин ки дар Полша рафта кор мекунанд, ё стройка мераванд кор мекунанд. шумо пеш аз омадан ҳама ҷиҳатҳо сарочимона шуда паҳлӯяшро омӯзиш карда биёед. бо худ ҳадди аққал шумо агар боварӣ дошта бошед як 500 евро гиред ба ҳар ҳол. ҳамин хел гапу кор аст дар ронандагӣ. аслан кор мушкил нест. кори ронандагӣ дар як рӯз 9 соати рондани нақлиёт доред, аз 13 то 15 соати корӣ. ин маъноро дорад ки рӯзҳое мешавад кор намешавад, ба мисли ман мегардед ҳед гуфта шанбе якшанбеҳо баъзан вақт шанбе якшанбе истифода мекунем, баъзан вақт фақат рӯзҳои якшанбе. масъалаи харид шумо ҳам куҷое ки наистед наздикиёш дар Google карта мебинед, мағозаҳо ҳастанд, меравед харид мекунед. ҳар як паркинг ё заправкае ки месед худаш мағоза дорад. чи аст дигар хароҷот надоред, хароҷот шикам тамом, сӯзишворӣ ва ғайра ҳамаашро худи ширкат мекунад. ҳамон дута матоъ ё ин ки либос ё ки гуфти мардуми кӯча тиқме ки мегиред, ҳамонам фурсати пӯшидан намекунед. дар дохили мошин гарм, ҳарораташро мувофиқ табдили худатон мекунед, ба роҳат истироҳат карда дам мегиред. ин буд қисса дар бораи ронандагӣ. ташаккури зиёд.